дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар шаҳри хуҷанд ярмаркаи нӯҳуми байналмилалии савдо сӯхт 2023 доир мегардад. зардолуи ашт ба Эрону Арабистон содирот мешавад. мулоқот бо сокинони маҳаллаи Ободон. боздошти амак барои латукӯби бераҳмонии фарзанди хурдсоли бародараш. ҷазои ҷавонзан дар ноҳияи дӯстӣ барои таълими ғайриқонунии Қуръон ва қоидаи Бағдодӣ. узрхоҳии Тоқаев аз оилаҳои кушташудаҳо дар сӯхтор ва эълони мотам дар Қазоқистон. санаҳои 22-24 июни соли равон дар шаҳри Хуҷанд ярмаркаи нӯҳуми байналмилалии савдо сӯхт 2023 доир мегардад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. ҳадафи ярмаркаи нӯҳуми байналмилалии савдо сӯхт 2023 дастгирии савдои байналмилалӣ, баландбардоштани нерӯи содиротӣ, ба роҳ мондани ҳамкории судманд бо давлатҳои хориҷии дуру наздик, ҷалби сармоя, воридсозии технологияи нав, густариши ҳамкорӣ байни давлатҳои минтақа ва созмонҳои байналмилалии молиявӣ мебошад. дар ярмарка ширкату корхонаҳои истеҳсолии Тоҷикистон маҳсулоти гуногуни худро муаррифӣ намуда барои дарёфти бозори нав бо шарикони рушд созишномаҳои ҳамкорӣ ба имзо мерасонанд. кишоварзони ноҳияи ашти вилояти сӯхт ният доранд зардолуро ба Эрону Арабистон содирот кунанд. дар ин бора Бахтиёр Усмонов, раиси идораи кишоварзии ноҳияи ашт хабар додааст. ба таъкиди ӯ ҳоло ширкатҳои фароварии меваи минтақаи сӯхт беш аз 3000 тонн зардолу ба Русияву Қазоқистон содир карданд. дар ҳамин ҳол дар ҳалли музокира барои содироти ин мева ба кишварҳои Эрон ва Арабистон ҳастанд, афзудааст Усмонов. кишоварзони ноҳияи ашт мегӯянд, ки имсол бардошти зардолу хуб аст ва тахмин зада мешавад, ки то 24000 тонн зардолу ҷамъоварӣ карда шавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҳангоми сафари корӣ ба ҷамоати деҳотии Халифа Ҳасан бо сокинони маҳаллаи навбунёди Ободон мулоқот анҷом намуд. ин маҳалла соли 2010 бунёд шуда, ҳоло он ҷо беш аз 150 оила умр ба сар мебаранд. баъди шунидани арзу дархости сокинони маҳалла, раиси шаҳр ҷиҳати барқарор намудани хатти оби нӯшокӣ, бунёди бонгоҳи тиббӣ, таъминот бо оби полисӣ, таъмири роҳ, ба хат сайри нақлиёти мусофирбари шаҳр шомил намудани маҳалла, тибқи талаботи қонунгузории ҷорӣ, санадгузории заминҳои ҳудуди он ба масъулин дастурҳо дод ва таъкид шуд, ки ҳалли ин дархостҳо зери назорат қарор дода мешавад. ҳамчунин дар мулоқот таваҷҷӯҳи ҳозирин ба саҳмгузорӣ дар ободии маҳалла, тарбияи дурусти фарзандон, пешгирии шомилшавии онҳо ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ, истифодаи босамари заминҳои кишт ҷалб карда шуд. сокинони маҳалла аз ин боздид ва мулоқот изҳори қаноатмандӣ намуданд. хабар медиҳад хадамоти матбуотии раиси шаҳри Панҷакент. раёсати корҳои дохилии шаҳри Душанбе санаи 11 июни соли равон аз боздошти як сокини пойтахти кишвар барои латукӯби бераҳмонии фарзанди ноболиғи бародари худаш хабар додааст. бино ба иттилои милитсияи пойтахт, дар натиҷаи санҷиши навори дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр гардида, аз ҷониби кормандони милитсия Шаҳрванд Аламов Ширин Арабович соли таваллудаш 15 декабри соли 1981 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Пайрав Сулаймонӣ дастгир гардид. зимни санҷиш муайян карда шуд, ки санаи 10 июни соли равон тахминан соатҳои 18 Шаҳрванд Аламов Ширин дар маҳаллаи Сомондуи ноҳияи Фирдавсӣ писари ноболиғи бародари худро мавриди латукӯб қарор додааст. дар гузориш алоҳида таъкид шудааст, ки падари кӯдаки латукӯбшуда феълан дар хориҷи кишвар қарор дошта, ӯ аз ҳамсари худ ҷудо шудааст ва ду фарзанди ноболиғаш дар тарбияи волидайни ӯву Аламов Ширин қарор доранд. вобаста ба ҳолати мазкур айни замон Шаҳрванд Аламов Ширин дастгир гардида, бо мақсади пурра муайян намудани сабабу омилҳои мавриди латукӯб қарор гирифтани кӯдаки хурдсол ва оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. додгоҳи ноҳияи дӯстӣ як ҷавонзани сокини ҷамоати Чиликкӯли ноҳияро ба андозаи 10 нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробар ба 680 сомонӣ ба фоидаи давлат ҷарима кардааст. таври рӯзномаи расмии ҳукумати вилоят Хатлон аз қавли додгоҳи ноҳияи дӯстӣ хабар додааст, зани 26-сола модари ду фарзанд дар таълими ғайриқонунии динӣ айбдор шудааст. дар додгоҳ муайян шудааст, ки ин зан давоми 2 сол ба як духтари ноболиғ дар манзили истиқомати худ аз китобҳои динии Қуръон ва қоидаи Бағдодӣ таълими динӣ додааст.
айбдоршаванда дар додгоҳ изҳор доштааст ки ӯ намедонист ки барои додани тадриси динӣ иҷозати махсус лозим аст. мавсуф изҳор дошт ки айни ҳол бекор мебошад ва ягон манбаи даромад надорад. инчунин 2 фарзанди хурдсол дорад ва аз амали кардааш пушаймон аст. аз суд хоҳиш кардааст ки нисбаташ ҷазои сабук таъин карда шавад. омадааст дар иттилои додгоҳ. дар пайи баррасии парвандаи маъмурӣ ҷавонзан дар содир намудани ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ гунаҳкор дониста шуда ба андозаи 10 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷаримабандӣ шудааст. бояд гуфт ки дар тоҷикистон таълимоти динӣ дар шароити хона ва бидуни иҷозати мақомот нақси қонун буда ҷавобгарӣ дар пай дорад. сӯхтори гусурдаи ҷангал дар вилояти Абаи Қазоқистон ҷони 14 коргари мамнӯъгоҳи Симеи Орманиро гирифт. президенти Қазоқистон Қосим Ҷомарт Тоқаев дар атрофи манотиқи зарардида парвоз карда бо оилаҳо ва наздикони қурбониён мулоқот кард. онҳое ки дар ин фоҷиа гунаҳкоранд тибқи қонун ба ҷавобгарӣ кашида хоҳанд шуд. ваъда дод Тоқаев ва афзуд ки санаи 12 июн дар кишвар рӯзи мотами миллӣ эълон шудааст. президенти ҷумҳурии Қазоқистон инчунин аз наздикони ҳалокшудаҳо узр хосту афзуд. ҳеҷ далеле барои сафедкунӣ ҷой надорад. ҳама гуна кӯмак расонида мешавад, хоҳ кӯмаки молӣ бошад ва хоҳ дигар. ҳар чизе ки шумо мегӯед ҳама чизи дар корӣ расонида мешавад. барои ҳодисаи рухдода бахшиш мепурсам. ман мефаҳмам ки ин хеле мушкил аст, гуфт президенти ин кишвар. бояд гуфт ки майдони умумии сӯхтор беш аз 60 000 гектарро ташкил додааст. ба хомӯш кардани алангии оташ 11 чархбол, 237 техника ва беш аз 1000 нафар ҷалб шуданд. дар пасманзари ин вазъ Тоқаев сардори вазорати ҳолатҳои фавқулоддаи кишварро иваз кард. бояд гуфт ки сӯхтор дар хоҷагии ҷангали Бадпаевский воқеъ дар шарқи ин кишвар санаи 8 июн баъд аз зарбаи барқ оғоз шуд. мутахассисон онро зуд хомӯш карда натавонистанд, зеро минтақа барои гузаштани мошинҳо имкон намедод. хомӯшкуниро ҳарорати баланд, майдони калони сӯхтор ва вазиши шамол душвор мегардонид. иттилоъ метиҳад Спутник Тоҷикистон. дар мавҷ барномаи иттилооти хабар.